давоми солҳои соҳиби истиқлолии мамлакат дар доираи ташаббусҳои созандаи роҳбарияти ҳукумату давлат ба хусус сиёсати бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешрои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷалби сармояи хориҷӣ, ҳамкорӣ бо шарикони рушд марҳила ба марҳила шаҳру деҳоти мамлакат аз ҷумла вилояти Хатлон ободу зебо гашта мушкилоти сокинон ҳалли худро пайдо мекунад. дар рӯзҳои таҷлил аз солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аҳолии се ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Вахш ва мавзеи партовгоҳи зархимикати ноҳия бо иқдоми Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо намояндагии хазинаи швейтсарӣ оид ба фаъолияти зидди миннаҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо об таъмин шуданд. дар ҷараёни ифтитоҳи иншооти обрасонии роҳбарияти Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мақомоти иҷроияи ноҳия намояндагии лоиҳа ширкат варзида таъмини дастрасии сокинонро бо об дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни истиқлолияти кишвар фоли нек ва тӯҳфаи арзанда ҳисобиданд. мақсад аз имрӯза пайдо шудан ё ки оварда таъмир кардан ё ки ҷобаҷо кардани ин таҷҳизот дар он буд ки мо аз ҳамин ҷо зиёда аз 13 километр боло якта партовгоҳи зархимикати ноҳияи Вахш дорем ва қисмати обёрикунии ҳамин партовгоҳ яъне миёлҳои гирд атрофи партовгоҳ шумода тавассути ҳамин пойгоҳҳое ки обро ба резервуарҳои боло мекашонанд аз амон аст ва сабаби асосии он буд ки ин пойгоҳ яке аз насосҳояш аз кор баромадагӣ буд ба таъминоти оби ҳам хоҷагиҳои деҳоти Машъал ва ҳам миёлҳои партовгоҳи ноҳияи Вахш камтар кард мушкил шуд. аз ҳамин сабаб кумита ба фонди швейтсарӣ оид ба зидди миннаҳо муроҷиат намуд то ки кӯмаки амалии худро барои дарёфт кардани ҳамин насос ба оварда дар ҳамин ҷо мондан истифода бурдан қарор дод. дар ҳамоише ки ба муносибати мавриди истифодабарӣ қарор гирифтани иншооти обрасон доир гашт, дигар иштирокдорон низ атрофи рафъи мушкилоти норасоии об, дастрасии бештари сокинон ба ин неъмат ибрози назар намуданд. гуфта шуд ки бо насб шудани муҳаррики синхронӣ дар мавзеи партовгоҳи зархимикатии ноҳия на танҳо садҳо бех дарахтони ороишӣ, гулу гулбутаҳои атрофи ин мавзеъ шодоб мегардад, балки сокинони деҳаҳои атроф низ бо оби полизӣ дастрасӣ пайдо мекунанд ки ин омил дар рушди деҳот, беҳдошти рӯзгори сокинон ва аз ҳама муҳим таъмин гаштани тозагиву ҳавои атмосферӣ мусоидат мекунад. тибқи иттилои масъулин ҳолати сарсабзу хӯрамгардонии мавзеи зикршуда солҳои тӯлонӣ маҳз аз норасоии об аз имкон берун буд. инак бо ташаббуси Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд ва татбиқи лоиҳа сокинони деҳаҳои се ҷамоатҳои деҳоти ноҳия бо оби полизӣ таъмин шуданд. об манбаи ҳаёт аст ва дастрасии ин неъмат боиси ободӣ, сарсабзу хӯрам гаштани мавзеъҳои ташналаб гашта дар умум сокинон имконияти васеъ пайдо мекунанд ки бо кишт, парвариш ва истеҳсоли зироати гуногун, бунёди боғу тогзор дар афзун шудани ҳаҷми маҳсулоти ватанӣ саҳмгузорӣ кунанд ва рӯзгори худро беҳбуд бахшанд. мақсади насб мандани муҳаррик дар ҳамин ки то ҳамин вақт дар ҳамин хати оби нӯшокие ки аз ҳамин пойгоҳ ба мавзеъ кӯҳдомани триглитаб об мерафт, об мутаъдил набуд. халқ ва чорвои калону майдае ки дар он ҷо аз об истифода мебурданд бо азобу машаққат рӯз мегузаронданд. имрӯз бо ин иқдоми амалишуда ин дар ин минтақа қариб 40 то 60 ҳазор моли майда, 5000 моли калон ва қариб 12000 аҳолӣ бо оби нӯшокӣ доимӣ таъмин мегардад. ҳадаф аз татбиқи лоиҳа низ шодоб намудани мавзеъҳои ташналаб, таъмини сокинони деҳот бо об ва рушди инфраструктураи маҳаллу рӯзгори сокинон нигаронида шудааст.